аз Туркияю, Эрону ва ғайраҳо меомад, мефуровардем, 7-8 5-6 нафарро тақсим карда медодам. вақте ки онҳо ба воя мерасанд, калон мешаванд, уже онҳонда симптоме вай мешавад ки намедоранд мардуми мо ягон бачаҳое ки кору фаъолияти пешравии худошонда қадам мемонанд. Вайдод гуфт не ки рости ка ман стройкор накардам. ассалому алайкум вараҳматуллоҳи бачаҳо, хоҳаро. дар якумин подкасти компанияи China House. Компания ин шарикат. Мо кору фаъолиятамо дар Хитой аст. қати бародаро ана Муҳаммад Амир ҳозир шинос мекунем. ба уҳда гирифтем ки барои шумо, барои тоҷикои худамон, барои мардуми мо як подкастои фоиданоке кунем ки аз ҳар як подкасти мо шумо барои худ фоидаҳои беҳтарин гирем. масъалаи тиҷорат, бизнес кардан, шарикат сохтан, шариката маштабирovat кардан ва ғайра ва ғайраҳо. Якумин подкастҳо мо мумкин ягон камбудиҳо мешад. ба хайр, аҳамият натен. иншоаллоҳ ба ҳар як подкасте ки мо барои шумо иншоаллоҳ сабт мекунем дар оянда, ҳаракат мекунем ин камбудиҳоро гирем ва чикор кунем, як мавзӯъҳои калонро барои беҳтар ва фаъолтар бурдани бизнес пешкаш намоем. бародар Муҳаммад, худатонро муаррифӣ кунед. Ассалому алайкум варахматуллоҳи ва баракатуҳ. бародарон ва хоҳароне ки моро тамошо мекунед. Ман Муҳаммадҷон аз Тоҷикистон, 25 сола донишгоҳи тарбияи исмонии Тоҷикистонро хатм кардам соли 2022. баъд ба шаҳри Москва омадем. камтар дар онҷа кор кардем. аввал дворникӣ кардем, баъд курьерӣ кор кардем, баъд баъдивай таксӣ кор кардем ки дар ин вақтҳо ман шуморо тамошо мекардам аз Инстаграм. Чанд сол шуд? зиёда аз 2 сол ё мехе 1.5 сол зиёдтар мехе шуд. 2 сол бошад. Инстаграми мо аккаунти тоҷикӣ надоштам. тақрибан 1 сол мешад ман аккаунти тоҷикӣ доштам. 72000 аудитория подписчик доштем. амин найдиҳ чикор кардам? блокировка кардам. так хуб, як саволи манда ҷавоб дед. Якумин вақте ки шумо донишгоҳ хондем, дар бораи донишгоҳ камтар бештар маълумот диҳед. кадом факултет хонден? донишгоҳда ягон эмоtsияҳое ки ё ягон таҷрибае ки дар донишгоҳ масъалаи фаҳмиши зиндагӣ гирифтен, ягон фоиданок дар хотиратон бошад, метавонем гӯем иншоаллоҳ. соли 2017 мо донишгоҳи тарбияи исмонӣ дохил шудем. Якумин коре ки дар Москва кардем, чанд сол давом кард? чанд сумӣ маош мегирифтен ва чӣ кор буд? аввал якум маротибе ки ман ба Москва омадам, ягон чиро намедонистам, ҳатто зубони русиро намедонистам. ранги худам. бале. баъд дворникӣ кор кардем. 1 сол дворникӣ кор кардем, дар мобайни ин курьерӣ ҳам кор кардем. баъдивай аз дворникӣ баромадам, дидам ки дар курьерӣ бештар пул кор мекунам. баъд қариб 2 сол зиёд дар курьерӣ кор кардам. аввал бо велосипед кор мекардем, баъдан ба мошин. худам мошин гирифтам, мошинки кор сар кардам. баъди ки кори ай ҳам мақсад беҳтар шуд, нақстар шуд, правамро алиш кардам, правии русӣ гирифтам. баъд буд ба таксӣ баромадам. таксӣ ҳам кор кардам. таксӣ кор кардем. бале. дар ин чанд вақт дар таксӣ кору фаъолият кардем? зиёда аз 1 сол дар таксӣ кор кардам ва шуморо дар ҳамин вақтҳо шуморо дидам ва пайгирӣ кардам ки мақсад дар Хитой чӣ гуна бошад, шаҳри инҷо чӣ гуна бошад. вақте ки ман ба Москва дидам, орзу доштам ки боз ба дигар давлатҳо, ба дигар шаҳрҳо сафар кунам ва бинам чӣ гуна аст. барои шумо як савол метиҳам. Москва омадед, якум дворникӣ шудед, дворникӣ кор кардед, хуб. дуҳум курьерӣ кор кардем, сеҳум таксида баромадем. ҳамин се коре ки бисёртар мардуми мо ҳамин шаҳри вайда давлати Русия мебиён, ана ин кору фаъолият кати чӣ мешаванд? машғул мешаванд. хай кори ҳалол дуруст, локин ин коре неста ки мо мардуми худомоя чӣ кор кунем? фақат аз байни дига миллату байни дига инсоният оҳо фикр накунанд ки масалан тоҷикҳо фақат масалан ҳамин кор да даст даданд.
بله. انا این فکر سری من دایم بود. چه خیلی که شما گفتید روسیه نمیدونستید، من هم خیلی سال 2011 هم مکتب تمام کردم. مسکو یکمین بار آمدم. یکمین کاری که من کردم یک همسیفم بود. تقوی او در بازاری گلیم کار میکرد. او وقت مسکو من یکمین بار آمدم. یگان جدا کار کردگی نیستم. جورام زنگ میزنند همسیفم میگوید میبرایم شبشکه. اینا ببینیم که فکرانی ما دتوا مقصد کم بود. یکم فکری کردگی ما چی بود؟ میریم ماشین میفروریم کار میکنیم 500-600 روبلی 500-600 روبلی 6-7 نفر کار میکردم. یک کانتینر یک فوره گلیمی از ترکیه و ایران و غیره و غیره ها می اومد میفروردیم 7-8 هزار 5-6 نفر رو تقسیم کرده میدادن. 4 یا 5 بار رفتم اگر خطا نکنم 4 یا 5 بار رفتم. همه غذا میکشتیم 2 ساعت 3 ساعت برای چی گوییم؟ فقط اومده KFC ده کریلیشکی خوردن. حاضر همین چیزا فکر میکنم شرم میدارم. برای چی ما از خوردی ما تربیه‌ای مقصد فهمیشی درست تربیه میگیریم نکی فهمیشی درستی زندگی گرفته نتونستیم. برای چی حاضر پدر و مادرها برای فرزنداشون فهمیشی درستی زندگی نمیدهند؟ اگر کی پدر و مادرها کوشش کنن فهمیشی زندگی درست دهند برای جوانای ما، جوانا نمیبیان مقصد کار نمیکنن همترین کار رو ده. هر یک این چیز همین فکرانی ما ده چی وابستگی دارد. او وقت من رنگ شد ده. بله. خیر الحمدلله انا این وقتا دوره ها گذشت. خوب بهترین در یکمین کارتان دومین سومین کاری که مقصد کار میکردن در یک ماه تقریبا چند سوم کار میکردیم؟ اولی که من مسکو آمدم دورنیک کار میکردم در اون وقت 35-38 هزار اولیک بود در یک ماه. من دیدم که به زندگی نمیرسد، خیلی مونده نمیشد، یا پول زیادی نیست. همش رسخود میشه. بله. بعدی دورنیکی بعد من کوریر برآمدم. با کمتر دیگه از اونجا کار میکردم. در یک هفته تقریبا 7-8 هزار از کوریری. تیپ داونجا پدرابود که میگن کوریری. بعد اونم دیدم مقصد طوری نگرفت. زندگی به پسنداز نمیشد. باز از این نشان دست کشیدیم برآمدیم تاکسی. الحمدلله در تاکسی در اونجا ناس کار میکنیم. و شما چه خیلی قید کردید بچه خودمون بسیارشون میترسند از همین چی کردن تجارت یا برای پول رسخود کردن یا برای یگان جو برآمدن میترسند. ما همه خیلی واسپیتنی کردگیند که درست ما خودمون پذیرایی نمیکنیم یک چیزی مقصد از خودمون با بالا ایستادگی. سبب اولین سبب همترین خصلت های ما ترسیدن یگان کار نکردن همش از همون خوردی ما وای میشد. تنی ماده میشیند. وقتی که پدرتان مادرتان یگان کار میکنه جنگ میکنن نکن انا این چی سبب میشه. در همین خانه بعد وقتی که اگر که پدر و مادرها پادکست دیده باشن همین بچه هاشون یگان جنگی کنن یا بازی کنن شوخی کنن جنگ میکنن نمیمانن. انا این نادرست است. انا این چیز بچه های چی میکنن ترسانچک میکنن. وقتی که اوها به وایه میرسن کلام میشن وجه اونها ده سیمپتوم وای میشد که همین در فکرانی هاشون داخل میشد که مثلا این نکن مثلا انا این چیز که وای میشن اوها کلام میشن. بعد وقتی که 17-18 مکتب تمام میکنن زندگی خود رو مثلا اولادار میشن فرزنددار میشن زندگی خود رو سمستایت برای پیش بریدن عذابی چی میکشن سخت میکشن. چون که تا 17-18 سالگی پدر و مادر فقط نکن نمیموندن همه چیز ده چی نه این خیلی نمیکنی و خیلی نمیکنی این خیلی نمیکنی و خیلی نمیکنی. انا این چیزا باید ما ایواز کنیم. مقصد ما هم پدر هستیم الحمدلله این چیزای کم و بیش میفهمیم. برای همین کوشش داریم مقصد شما هم دیگه برادرها همه باید کوشش کنیم که فرزندهای امیرین واسپیتوت کنیم. هر یک چیزی که شوخی بازی میکنن
шумо запрет мекунед ҳозир телефони мобилию интернету антарин чизо ин чи запрет мекунед биёед ягон дафтар ё ягон раскраска харид биёед ё ягон барои бозиҳои саморазвитие биёед масалан қатъиҳошон шинед модаро бисёртар қатъи фарзандо кор кунед агар ки шумо то ҳамин 7-8 солагӣ фарзанд кор намекунед уже даше тарбия дуруст дода наметавонед дер мешавад. масъалаи ҳамин асновада барои ҳамин то 7-8 сола зарур ҳаст ки мо фарзандо кати кор кунем қатъиҳошон шинем дарсошонда ва ғайра ва ғайра штоби развитиҳошон дуруст бошад. баъд чӣ хеле ки пештара дар тоҷико буд олимою шоирою масалан бо ки ҳастанд нависандаҳою ва ғайра ва ғайраҳо баъд буромада мегирад иншоалло. яна хеле хуб масъалаи так ойликатон гап задем. як савол барои шумо ана кор кардем дворникӣ ана кор кардем курьерӣ ана кор кардем дар таксӣ ин яке аз корҳои вазнинтарин ҳаст барои сумҷамъ кардан барои зиндагӣ обод кардан. чӣ хел дилатон шуд ки натарсида 500 000 дарси акаи Руслана гирифтед Хитоид омадед? ман нав гуфтам ки мехостам аз хурди бизнес кунам ва ин дастари ман аз пеш буд ки ман иншоалло бизнес мекунам. ман бисёр вақт риск кардагӣ 200 000 рублиам риск кардагиам сӯхтагӣ ваям боз риск кардагиам 100 000 рубли ваям сӯхт. ина ҳозира ки иншоалло ман ҳозир инҷа обучение харидем дар 500 000 рубли омадем дар Хитой дар Гуанчжоу зиндагӣ мекунем. як моҳ шуд ҳамин ҷоем беҳтарин ҷо беҳтарин шаҳр ганда уважат мекунанд мигранта ва иншоалло дар ҳамин ҷо истоданием. иншоалло визи 1 сола мекунем мебиёем дарчи дар ҳамин ҷо кору фаъолият мекунем ва бизнес худро дар ҳамин ҷо иншоалло идома дода инкишоф меёбем дар ҳамин ҷо. хуб як саволи дигар ана Хитоида якумин парида омадем эмоцияи эҳсос мегӯям ё чӣ мегӯям эмоция эҳсоси аввалин эҳсоси шумо вақте ки шумо Хитой омадем аввалин масалан эмоцияе ки масалан дар ҳамин чи ҳамин аввалин эмоциятон камтар гап задем чӣ хел эмоция шуд шумо дар бале вақте ки мо дар Москва будем аввал дар он ҷо кор мекардем ман бачаҳое медидам дар Инстаграм ки мегиранд запрет мекунанд яъне милисо медоранд мегиранд сразу запрет мекунанд. ани фикр дастари ман буд ки рӯзе мешад ки маро медоранд запрет мекунанд ва намедонам чӣ кор кунам. барои ҳамин ман обучение гирифтам омадам дар ин ҷо ва эмоция ки мо аз самолёт фур омадем дар аэропорти ҳамин Гуанчжоу уже мардум дига хел отношение дига хел ҳама ҷо нормал. аввал моро милисо манъ карданд дар он ҷо баъд пурсиданд ки барои чӣ омадем чӣ кор мекунем шуморо кадом компания фарёдкар аст ё аз кадом компания шумо ба ин ҷо омадед ба кадом мақсад ин саволҳоро доданд. баъд мо вақте ки компанияи шуморо гуфтем China House компанияи шуморо мақсад маълумоташро додем ҳамаша ва ё диданд биромданд бо шумо связ карданд бале занг заданд баъд моро аз он ҷо сар доданд ба шумо мо встречат карда гирифта омадед ба ҳамин ҷо. хуб бародаро хоҳаро баъде ки соли гузашта ё 2 сол шуд ҳамон Россияда крокус шуд баъди ҳамон Хитоида именно ҳамин мо мардуми тоҷика вақте ки якумин дафъ мебиёед постоянно чӣ мекунанд савол ҷавоб мекунанд мепурсанд бачаҳои монданӣ набуданд дапароста гирифтанд бисёр интарин ҳолатҳо мешавад. гирифтам компанияи худамро ширкати худамро роӣ кардам паспортонро роӣ кардам. ана ин бародарое ки Хитоида омадам ҳар як ҳамин нафасе ки ҳамин дар Хитой мекашад ана ин гардани худда гирифтам. агар ки биён ягон каса як муш зананд тамоман мебаранд проблема месозанд. барои ҳамин якумин рӯзе ки бачаҳои встречат кардам мақсад компанияҳом ҳамаша ок кардам номи худам ба инҳона гирифтам ки мақсад дар уҳдаи манай мақсад ягон мушкилӣ намешад. хуб гирифтам сар додам бачаҳои встречат кардем омадем агар хотиртон бошад гуфтам
ҷанг кардан интарин ҳолатҳое ки мақсад хитоида мумкин неста худотонро медорен шумо инҷа ба як мақсад кате омадед мақсади сумкор кардан зиндагӣ обод кардан результат кардан хуб заказ маҳкам кардем дар ҳамин як моҳ бале алҳамдулилло чанд заказ маҳкам кардем чанд заказе ки шумо додед аз онҳо якташро маҳкам кардам боз ҳоз заказҳо ҳаст иншоалло инорошам маҳкам мекунем ва бораи мо дар роҳ рафта истодан ба клиентҳо мерасанд иншоалло атибошонро мегирем боз дар инстаграм худмон мемонем масъалаи хитой бозорҳои хитойро гаштем дар бозорҳо чӣ хел возможностҳо барои мардуми мо ҳаст чӣ хел возможностҳое ки инҷода ҳаста шумо дида тонистем барое ки як мушкилии зиёди мардуми мо возможности ки ду таги дасташда мегардад қаторак зада дида наметонанд гӯё ки чашмои мо чи ай пӯшидагиай чашмои мо пӯшидаги ҳамин таги дастомода возможностҳо бисёрай барои ҳамин сума гирифтан лекин чашмомо пӯшидагиай мақсад мо ҳамин чиза дида наметонем ки ҳамин сума гирем ҳамин дар бозори хитой гаштем шаҳри иу рафтем ана шенжен рафтем дина ана гуанҷода гаштем ҳар як бозорое ки мақсад ҳастай бозорҳои даркорӣ чӣ гуфта метонем аз ҳамин тарафи бозорҳои хитой барои бачаҳои мо хуб бале мо аввал ба гуанҷо омадем бозорҳои инҷа ҳамашро давр задем бозори либоса пойафзол детский либосо ман ин чизҳо ҳамашро давр задем бо ба шаҳри иу рафтем 3-4 рӯз дар он ҷо истодем шаҳри шинҷен рафтем дар он ҷо истодем бисёр возможностҳо дар ин ҷо бисёр возможност калон аст ҳаминро нақд карданам намешавад мақсад ҳозир мо чизе ки дидем мисол либоса ё пойафзолро мегирем ки дар тоҷикистон мисол 150 сомон ё 120 сомон ки ҳаст дар ин ҷо 30 сомон 40 сомон ин хел нархҳо ҳаст бо агар кофтан гиред арзонтарашро ҳам меёбед ва дар бораи аксессуар телефонҳо ан ин чизҳо хело нарх дар ин ҷо арзон аст ва ин чизҳоро мо намедонистем ин нав дар ин ҷо омадем ҳамашро дида омӯхта истодем иншоалло боз ҳамаш дар пеш планҳо бисёр аз ҳама опыте ки дар ҳаёти худ дидем масъалаи пешравӣ кардан чӣ гуфта метонем ки бачаҳое ки ранги шумо дар Россия уборщикӣ мекунанд курьерӣ мекунанд ё грузчикӣ мекунанд ё мерчендайзерӣ мекунанд магазину ва ғайраҳода мақсад дар ҳамин корҳо ҳастанд чӣ хел метавонанд хитой биён ё ин ки тиҷораташонро бо хитой сар кунанд ҳамун чизе ки шумо ҳозир ҳамин хитоида возможностҳое дидем кӯтоҳ карда фаҳмонем мақсад чӣ хел метавонанд хитоида наомада хотя бы дар онлайн ва ёшона кору фаъолиятҳошонро пеш баранд бале чӣ хеле ки мо камтар пеш қайд кардем бачаҳои мо метарсанд барои ҳамин риск ин корҳое ки мисол бо пул ҳаст метарсанд намекунанд ҳамин корҳоя тавсияи ман ҳамин аст ки бояд ва ё ҳамон корҳошон бале кор кунанд параллелна метавонанд бизнеси худро давом диҳанд метавонанд ба мо муроҷиат кунанд ё ба ягон касе ки дар хитой аст муроҷиат кунанд онҳо метавонанд бор заказ кунанд боршонро получат кунанд дар кадом шаҳре ки набошанд ҳозир метавонанд даҷи дар қишлоқ ҳам бошанд метавонанд борашон получат кунанд ва ба дӯстон ҳозир аз ҳама осонаш дар ватсап тикток ҳама дар тикток мешинад 4-5-6 соат метавонед дар як рӯз 2-3 та видео партоен ки камаш 100-200 одам мебинад аз он 100-200 3 кас 4 кас харад ки ба фоидаи шумост возможно бениҳоят бисёр метавонед любой намуди либоса аксессуар соат чӣ намуд хело дар ин ҷо арзон аст заказ кунед ва тиҷорат худро пеш баред хуб масъалаи инстаграм пеш аз хитой омадан шумо инстаграм мебурдем камтар дар бораи блогатон нақл кунем масъалан дар ҳамин аккаунтатон дар блогатон барои мардум шумо чӣ медодем чӣ мақсад доштем ва мақсадотон чӣ хел ҳозир дигаргун шуд ҳозир чӣ хел мехоҳем ҳамин блогатона ё шумоя как муҳаммад мардум чӣ кор кунанд қабул кунанд бале ман инстаграмро пеш аз 2 сол ё 3 сол зиёд шуд истифода мебарам ва дар вақте ки дар Москва будам
ман шӯхиву хандаву ин чизҳоро бисёр видео кардам. Дар вақти таксигӣ, дар вақти курьерӣ ҳамин чизҳоро дар Инстаграм мемондам ва просмотрам мегирифт, ки барои ба халқи мо бисёр инами хел чизо шавқманду завқманду инами хел чизҳоро бисёр тамошо мекунанд. як завист гуфтаги чиз ҳастай. Зависти чӣ мешавад тоҷикистон? Як касби тааллуқ дошта мешавад ё хеле бад дидан, масалан мазоқ кардан, масалан ҳамин чизо ҳамин чиз ҳастай. дӯст намедоранд мардуми мо ягон бачаҳое ки кору фаъолияти пешравии худошонро қадам мемонанд, ҳаракат мекунанд, аз ҳамин круги худошон сар карда мазоқу масхара сар мешавад. насиҳат барои бародаро, барои хоҳаро, ҳамин корҳои монем. агар ки шумо ранги ҳамин хел мазоқу масхара бародарое ки худошон ҳаракат мекунанд, масалан барои пешравӣ вай ҳамтарин карда шахтошона гардонем мегӯяд тарафҳои модар, ҳамтарин номашӣ кунем, уже намешавад. ин нодуруст аст. ҳамин хел инсонҳо ранги клоун мешаванд худошон. ростиш ҳамин хел клоун мегӯяд. одамо бисёр ҳамин ютубда даромадам, ман тиктокда, инстаграмда даромада мебинам. бисёр мардум ҳастай. мардуми Доғистон, Чечня, Ингушетия, урусҳои худаш, баъд ва ё татаро ва ғайраҳо, ӯзбеко, тоҷико, аз ҳама ҳамин комментарияҳои видеоҳо ва ғайраҳода пассухании бисёр мардуми мода. хеле ғамгин шудам. сабаби блоги тоҷикима ки шудам, барои мардум камтар тиҷорат, сохтани бизнес, пеш бурдани бизнес, фикрония барои сумкор кардан, дуруст кардан, ҳолатҳои сахтию вазбиние ки масалан дар бизнес мешавад, аз ҳамин чизода масалан дошт дода як этапи болои бизнесда чӣ кор кардан, ҳаракат кардан. мақсад гузоштам ҳамин чизое чӣ кор кунем камубеш ба тариқи инстаграму ютубу ва ғайраҳо диҳем ки мардум аз ҳамин комментариянависӣ телевизор мемонанд, хона ба куношон ҳамин диванда мемонанд, мешинанд, фақат комментария менависанд, дигар ягон кор надоранд, аз ҳамин чиз худошонро озод кунанд. ин як чизе ки ҳаёти бачаҳоя масалан фақат ҳамин дилошона сиёҳ мекунаду халос, ягон беҳбудӣ аз ин нест. насиҳати ман барои бародарои мо, барои тоҷикои хуdo мо, чӣ хеле ки мо пештара масалан тоҷикои тоҷик будем, масалан кӯшиш кунам ки шумо масалан дигар бародаро, ман куҷое наравем, калламоро бардошта манам ту гардем. хоб интарин неем, манам ту бояд гардем. барои ҳамин бояд мо чӣ кор кунем? Кӯшиш кунем. бояд кӯшиш кунем. хонданаму дар кор. аллоҳ ҳам мегӯяд иқро. 2022 дар Москва ду магазини одеждаи обувь доштам, либоса. аз Хитой либоса, аз Туркия либоса меовардам, мефурӯхтам. як аз Истаравшан Фирдавсҷон гуфтаги бародар буд. Посуда ки заниматся мекард, аз Хитой посуда меовард, мефурӯхт. қатиш чахчах кардем, омад гуфт, нигоҳ кард, масалан ҳар рӯз магазинда мешиштам, продавец доштам, лекин мешиштам, контрол мекардам. худода маъқул буд. барое ки модари ман вақте ки мо 3-ум, 4-ум, 5-ум синф мехондем дар мактаб, ҳамин либоса кати чӣ мекардан? Тиҷорат мекардан дар шаҳри худомо. вақте ки либоса мекушам гуфтам, модар гуфтан либоса фоидаш соза, гир либоса кушо. масалан падешка кардан. баъд ҳамун бародар омад, постоянно аз пеши магазин мегузашт. хай бисёри вақтҳо одам бисёр мешуд, бисёри вақтҳо як нафар, ду нафар медаромадам, мебаромадам. ба ҳар ҳол як моҳда 200-300 ҳазор рубл кор мекардем. баъд як рӯз як савол кард. бародар гуфт, як моҳда чанд сум вай мекунад? магазинат сум медиҳад. хандидам, гуфтам хай мешавад. чанд сум? гуфт
гуфтам ки тақрибан 300,000 мемонад. Саудои баъзе моҳҳо мешавад ки 150 намепартофт. Тақрибан 120-130 ҳамин. Ман гуфтам 300 мемонад. хуб гуфт. Фикр кун гуфт. ҳамин 150-200-300,000 да умрата ҳамин магазинда, вақтата ҳамин магазинда сарф кардан стоид ё не гуфт. Ман гуфтам намедонам. фикр накардам. гуфт ки ҳаст ҷураҳои ман як рӯзда масалан 300,000 кор мекунад. ҳаст ҷураи ман як рӯзда 3 миллион рубл кор мекунад. ҳаст ҷурае ки 30 миллионам кор мекунад як рӯзда. моҳда не, рӯзда. баъд гуфт аз ҳамин ҷураҳои ман ту чӣ фарқият дорӣ, чӣ камбудӣ дорӣ? ман гуфтам намедонам. фақат фикронӣ. фақат фикронӣ. фикронӣ дуруст надоштам. ҳамун чизе ки ман кор мекардам, ман ҳамун чизда мегуфтам шукр. Шукр гуфтан накор. Локин як маконда шиштан дар кор не. дальше ҳаракат ва ҳаракат барои пешрафтан. агар ҳамун бародар намеомад, ҳамҷаду насиҳат намекард, ман мумкин фикр намекардам барои дальше результат кардан. ё чӣ бошад, ҳар бизнесмен ҷогаре. ҳар бизнесмен меомади фаҳмидам. хуб. мазоқ мекунанд, шӯхӣ мекунанд, таги дилошонда мехоҳанд хитоби биён гарданд, метарсанд. худошон ҳамтарин проявлят мекунанд. вақте ки шумо да масалан менависанд ҳархела гапҳои масалан суханҳои нағз, мазоқ, шӯхӣ аҳамият надиҳед. тамом. ок ҳамаш 100%, тамом, аҳамият надиҳед. мавзеи хеле соза бардоштед. инсонҳое ки фақат стабил нист мекованд. ман ҳамтарин будам. дар аввали кор 1 сол 2 сол вақте ки Москва омадам, камтар кор кардем, баъд Олигда кор кардем. X5 Retail Group гуфтагӣ вай ҳастай, склад ҳастай, компанияи калон. ӯ компания склади калон дорад. ҳамин питёркаю, магниту, сетои вайда. продуктови магазинои Россияда чикор мекунад? Бор тақсим мекунад. Основа. Масалан, хабашана унҷа. Консолидатсиони хаб мегӯрад унҷа. На пул дар кору, на чиз. Локин мардуми мо ҳамтарин фикронӣ доранд, ки ҳар моҳ стабилни пул биёяд. барои ҳамин стабилни пул вақташона қиматтарин чизе ки ҳаст доранд, месупоранд ҳамин гирашаба. ҳеҷ чи нестай. масалан ҳамин 50-60 ҳазор ҳамин 10 рӯза 20 рӯза мумкин як моҳина расходашона маҳкам мекунад. тамом. дуҳумаш саломатӣ. як корҳои вазнинда кор мекунанд ки саломатишон чӣ мекунанд? Аз даст медиҳанд. баъд ҳамун суми коркардагии гирашая мегиранд, дору дармон мекунанд, ҳамунам намерасад, ҳамунам қарздор мешаванд ё қарз мегиранд ва ғайра ва ғайраҳо. гуфтаниам ки то охири умр азоб накашед. то охири умр азоб кашида ойлигда стабил нагуфта кор кардан дуруст нестай. инсоне ки қадру қимати худаша медонад, 1 сол, 2 сол, 3 сол, 5 сол ана сахт азоб мекашад, ё тиҷорати худаша ё бизнеси худаша чӣ мекунад? Мемонад. кори худаша чӣ мекунад? Пеш мебарад. барои проекти худаш, кори худаш, бизнеси худаш вақте ки шумо 5 сол вақтатонро додед, азоб кашидед, ин дастои на пахвалӣ. фаҳмидед? дастои на меҳнати кардед. барои чӣ? барое ки шумо медонед ки баъди 1 сол ё баъди 3 сол ё баъди 5 сол Аллоҳ шумо ба як дараҷа чӣ мекунад?
ва ё успеха медиҳад. Як степинои бизнеста мебиёед, тиҷората мебиёед, ки мумкин дар ойлики ҳамин 50,000 ё 100,000 то охири умратонро мумкин омада наметонистед. Масъалаи ойликда дуҳум безебиш вақте ки шумо касал мешед, балнишина баромадед, ойликатон меистад. бале. Шумо ҳеҷ ки ойлик наметиҳад кор накунед. ана инам фикронии мода шиштагиай. ана ин чиза бояд ҳар як инсон фикр кунад. хуб, ана шумо ҳозир гӯё ки Москвада ягон магазини продавец кор кардастед. Ойликатон 200,000 рублӣ. аллоҳ нагӯяд гирифтен касал шудед, бемор шудед. Як моҳ баромада натонистед кор кунед. расходатон ҳам бисёр. чӣ мешавад? қарз мекунед. дига ҷое ки шумо магазин кор мекунед, шумо да ойлик намедиҳад. мегӯяд апаи зиндагӣ чиа? ман туда должен не. ҳамун вақте ки ту доштӣ, ман 200,000 да вақтата мехаридам. вақте ки ту вақтата манда наметӣ, ман туда должен не. бисёриҳо хеле 10 сол, 20 сол, 30 сол кор мекунанд, камтар саломатиҳошон аз даст медиҳанд. бисёртар бародаро яки стройка даанд. стройка вазбина ман худам кор кардам. ана ин калинимку вайдод гуфт. Не ки рости ка ман стройка накардам. ман сар ганда медидам ки стройка кор кардагим. Не ки дворники кор кардам, кори азоб дворники ҳам, курьери ҳам, ҳар яминам кори азоб. хай таксиги ӯ қазоб намекшидем, но кӯвеам кор 15 соат, даже 12 соат, 13 соат кор мекардем дар се рул. серано монда мешид. 15 соат. 15 соат кор мекардем. ваҳ. 15 соат. хоил кардем. 15 соат кор мекардем. ман ин масъалаи аз шумо пурсидагӣ набудам, чанд соат кор мекунед. ҳозир бо як примери назм мегӯям. аз ин пример мумкин шумо барои худатон як илм гиред, фаҳмиш пайдо кунед. бародарои мо ягон фаҳмиш пайдо кунанд иншоаллоҳ. як подкаст дидагӣ будам. як инсони хуб дар подкаст масъалаи вақт, ценность времени, ҳамин вақт чӣ хел муҳим аст фаҳмондагиай. ӯ мегӯяд як ҳадис ҳастай, пайғамбарон саллаллоҳу алайҳи васалам мегӯянд ки уммати ман ҳамин 60-70 сол умр мебинад. хуб, ана 30 ба дар омадам. шумо чанд ба дар омадед? 26 ба дар омадед. хуб, хабид мана пример гирем барои осонтар фаҳмондан. хоб, ана гӯё 60 сол умр дидам. аллоҳ манда 60 сол умр дод. дар ин 60 соли умрам 30 соламо ман уже чӣ кор кардам? халос кардам. 30 соли дига монд. агар ки 10 соатӣ дар ҳамин 30 соли дига кор кунам, чанд соат ман кор мекунам? чанд сол тоист? ҳисоб карда метавонем? хеле ҳисоб кардан мумкин. математикатон созаеми? бале, ҳисоб кардан мумкин. кани фаридон ҳисоб кунед кани? ина бенед. 1 сол 365. асозанда ягонтаи мо 30 соли дига зиндагӣ намекунем. савол мешавад, барои чӣ? охи алло 30 соли дига умр дод ку. масалан 30 сол гузашт, бо 30 соли дига ҳаст. мо ҳамина гирифтем. ин барои мисол. 60 сол умр мебинем, 100%, 60 сол умрамо. 30 солаш гузашт, 30 соли дигаша мо бояд ҳисоб кунем. бале. ки асозана чӣ қадар зиндагӣ мебарем. хуб, аз ин 30 сол ана гӯя 10 соат шумо чӣ кор мекунед? кор мекунед. бисёриҳо 12 соат кор мекунанд. ана 12 соат кор мекунем. 12 соат 30 сол ба тақрибан хана 15 сол. мумкин 13 сол шавад. хоб, аз 13 соли умратон, аз 30 соли умратон 13 солаша шумо барои камтар сум кор кардан вақтатонро ким-кива фурӯхсадед. 13 сол. хуб, аз ин
30 соли мондагӣ 13 минус кунем чанд мешад? 17. 17 сол. Чанд соат хоб меред? 8 соат. 7 8 соат. хана 30 сол богояд 10 солаша минус кардем. Чанд соат мемонад? 7 соли дигаш монд. 7 сол. 13 сол кор кардем, 10 сол хор рафтем. 7 соли дигаш монд. ана телефону оилаю ва ғайраҳо тиқонем. Тамом ҳаёт гузаштааст бур афсос. На тарбияи фарзанд ба, на тарбияи худ ба, на зиндагие як хушрӯ гузаронданда вақт нест. саҳар мехезин, саросима мерен кор, 10-12 соат кор мекунен, 8 соат кор мекунен. лахатон буромадагӣ мебиёен, ишкама сер мекунен, мезанен хоба, саҳар мехезен бо кор. Кор, бале. инсонҳое ки расияда зиндагӣ мекунанд по факту ҳам хеле зиндагӣ мебаранд. дуруст ё не? Бале, дуруст, ҳамин хел буд. ҳамин хел буд. бовар кунед, ҳамин хитоби ба омадагитон фақат як ҳамин қадри вақта фаҳмидагитон, ҳамн суме ки шумо додед, гӯё ки ана ин чиз шумоя вай кард. осознанност пайдо кунанд. дод ки аз ҳамин рӯз бояд шумо ҳар як вақте ки сарф мекунед, бояд барои худатон отчет диҳед. хона ба шиштаен телевизорда ё хайна телефон гӯед, мо постоянно Телефон. интернет, тиктокми, ютубми, инстаграмми листат кунед. фақат ҳамин савола чикор кунед? худатонда такрор ва такрор. аз ҳамин чӣ мегирам ман? аз ин чиз ҳичӣ намегирем. худатон бояд отчет диҳем. отчет диҳем ки ман бояд ҳамин рӯз, ҳамин ҳар рӯзатон ягон результат кунам барои пешравии худам. хондам ба гирем 10 дақиқа, 20 дақиқа, 30 дақиқа китоб хонем. китобо бисёр ай. ва шумо Москва обратно медем, пагоҳ. Бале. хуб. ман шумода 3 китоб мепартом барои саморазвитие. аз Wildberries заказ мекунед. тамом. аз Wildberries заказ мекунед. сурат гиром ман мепартад ки яке рӯзан гирифтам. ҳар рӯз ҳамин 10-20 дақиқа мехонед. манба отметка мекунеду отчет меспоред. муҳлати 3 моҳ. ягон рӯз пропуска накарда. хуб. Мекунем. ҳозир шарт мекунем. фаридун инҷа шоҳид, Бале. бачаҳо шоҳид. агар як рӯз пропускат кардем, чӣ хел барои шумо ман ҷазо кунам диҳам. шумо уверен то што ҳар рӯз метавонем 10 дақиқа минимум то 30 дақиқа китоб хондан. хуб, забони русӣ ба. агар ки натонед, барои пешравии худам ба лӯҳи ҷазое ки шумо чӣ мекунед, ман тайёр. хуб, 1 сол амҷада мебиёед, 1 сол бепул кор мекунед. агар ки пропускат кунед. қабул? Бале, 10 минути ҳаёти ман 1 солӣ вобастааш. тамом. лекин ман агар ки шарт мондам, шартамро вайрон намекунам. 1 сол амҷада оварда кор мефармом. Хоб. хушро фикр кунен. агар ки ок бошад, ана мардуми мо ҳама тамошо доранд. гирен гӯен шумо бояд чӣ кор кунен. агар ки ҳамин корро накунен, чӣ хел ҷазо аз тарафи мо чӣ мешавад? дода мешавад барои шумо. Чӣ хеле ки ҷазо монед. Ман иншоаллоҳ мекунам. 1 сол бепул омода ҳамҷада. барои пешравии худам чӣ бале ҳаракат мекунам. гирен такрор кунед, бачаҳо фаҳманд. кӯтоҳ карда. бале, чӣ хеле какая дӯстон фаҳмондан, ман бояд китоб гирам, 3 китоб, ҳар рӯз 10-20-30 минутӣ бояд хонам ва отчет супорам. иншоаллоҳ дасторисоям мемонам. 2 сол университета даромадам, баъд вечернида гузарондам, баъд камтар масъалаи сухофруктида кору фаъолият кардем, унҷа да опад гирифтем, баъд онҷа баромадем, аз Россия депорт шуда рафтем, перемена карда омадем. дальше як Азарбайҷон буд, Шамкирец, Микаэдамин, агар дидагӣ бошед, як вай мондаги будам барои система сохтан.
ҳамон вақти камтар гапомо ва шудагӣ буд, гирехтагӣ буд, ойликомотро намебардорам мегуфта, намебардошт. ман ҳам хеле чизоро сахтам. як инсон як чиз ваъда кунад накунад, сабр мекунам, баъд мекафам. мегӯям ки ҳамтарин гуфтӣ накардӣ, ё ҳамин кората оку, ё мақсад тамом корро дида бурондан накун. чанд соат спор кардем хатиш масъалаи ойликбардорӣ. як савол дод, гуфт ки ту барои ҳамин ширкати ман омадӣ чӣ кор кардӣ то ки ман ойликата бардорам. 80 000 ойлик медод 2014, 15, 16. баъд ҳар дафъ меомад мегуфт ки 120 мебардорам. локин набинед 80 000 ойлик мегирифтам, хона силмат карда додагӣ буд 35 000 да Южный Бутово, худаш оплата мекард, мошин гирон дод, барои масъал коргаро рафта омадан бепул. ҳар ҳафта шанбе 10 000 номашта сум мегирифтем акаса, баромада хона продуктӣ мекардем. маладой будам, лекин нормально жид мекардам. барое ки кору фаъолият чие ки меқабдам, ҳаракат мекардам, хурдида интарин проривной мегӯм ку бачаҳои сахт корда вай мекардам. худама мезадам, любой коре ки дастам намеғалтид, то амин уровини соза мебардоштам. ҳозирам ҳаракат кардем, камтар уже вай шудагӣ, худо мезер кардагӣ, лекин ба ҳар ҳол масъалаи корда ҳолиам ҳамтарин хислатҳо дорем. хислатҳое ки ягон нафар мехоҳанд коромода вай кунанд, халал расонанд ё мақсад пешомонанд, ягон хел кунанд ки коромона шад ва ғайраҳо. анами хел ҳолатҳода наъбарот усилияма 10 баробар зоид мекунам, то ки таги паяманда ақибаманда монда буравад. анами хел масалан хел хислатҳое дорем ки дафъи дига бисёртар вай мекунем, гап мезанем, информатсияҳои соз метем барои мардум, масъалаи бизнеста аз опытҳои худам кадом сфераҳода ман кор кардагиам, масъалан куҷода чанд суми чӣ хел ойлик мегирифтам, масъалан чӣ хел пулҳои расход мекардам, чӣ хел мегаштам, камтар раё мешавад, подкастҳои дига мешавад. баъд масъалаи вайда ҳамин Шамкирец дар Озарбойҷон гуфт ки ту чӣ кор карда ки ман туда ойликатаро бардорам. ҳамин ҳар як коре ки мекардам анахе кор, як рӯза ту мумкин 1 миллион, 2 миллион ё то 5 миллион рубле фоида меовард. барое ки ман вай будам, закупщикаш будам, ҳамон итальянцу испанцо кати связда алоқа, ҳар рӯз ҳама авашнои баъзе дамаде дуба чӣ бор талабот дорад, мошинда микс карда заказ мекардам. голубика, ежевика, малина, клубника пештар Россияда набуд. ҳамаш вай мешуд, импорт мешуд. ана хел баъд оҳо меомадан, эксперт качество кор кардагиам, тостагишу хел безебшудагиоша вай мекардам, проценти 100 мебаровардам, баъд аз ҳамон поставщико скидка вай мекардам, требор мекардам, ҳамин борҳода миқдорашта барои ҳамин хушокор мекард. ҷахане ки мана номашӣ кард, барои чӯ мақсад ойликата бардорам гуфт. масалан хеле кору фаъолият будем, хай дафъаҳои дига бисёртар маълумот медиҳем. баъд охирда омада як савол кати мана чӣ кор кард, чӣ тама баровард. сумдоро датаго ҳушёр зираканд ки дар бораҳошон беҳтарин ҳам ту гуфта намешавад. мебиёд ҳамин китфама мемолад, гада наларам, масалан ту чӣ хел падхудое мекунад, кор зӯр. амаки мегӯям яхе кор кардем, давай ту молодец, фақат вай мекунад ҳамин ҳавасмангароне, ҳамин дивижока савай мекунад, сар метиҳад ку хел ранги дивижок вай мекард, омада сухан мекард, бегиштем кору зада титупит мекардем. баъд охирда ҳамин саволаш гӯ ту чӣ кор карде ки ман туда гуфт ойликата бардорам. сони гуфт ҳамон корҳое ки перечислят кардам, гуфт ин кора пеш аз туям мекарданд, ту омодагӣ карди, баъди туям мекунанд. ту чӣ кор карде ки ман ойликата бардорам. кори нав мақсади вай ҳамин шарика ба
ягон навигарӣ даровардам. бале. фикр кардам 1 минут 2 минут 3 минут бо такрор кардам мун гуфтаги чизама мегӯяд не ту ҳамин саволама ҷавоб те ман туда 1 миллион рубл ойлик метиҳам гуфт. 120,000 не агар ҳамин саволама ҷавоб метӣ 1 миллион рубл ойлик метиҳам гуфт. ҳамин рилсама мондагӣ будам 600-700,000 тоҷико бародаро навистанд. баъди ин рилс мана шинохтам. Система чӣ будагиш аз ҳамин рилсе ки ман камтар маълумот додам, аз опит бародарои мо бисёриҳо фаҳмиданд ки бизнес система доштааст. барое ки бисёр бизнескочо ҳастанд системаи бизнес системаи хел мегӯянд намефаҳманд. баъд ӯ гуфт ягон чӣ кор накардем. ҳамин релси поезде ки ман мондагаам гуфт ҳаминда чағ задестӣ. ягон навигарӣ надаровардӣ. бизнесама омадӣ ягон системаи нав дарорӣ ки ҳамин коркунии кори ман автоматизатсия шавад. баъд ман туда бурорам 1 миллион ҳар моҳ партон мақсад барои ту ҳалол шавад гуфт. тамом. ҳамин як саволаш кати мана титама буровард дига ҳамин 30-40 дақиқа споре ки ман мекардам ман туда интарин кор карсодиам ва ғайраҳо. тамом хаб шудам. барое ки системаш чӣ ман худам 2014-15 намедонистам. ҳозир ҳамин ширкати China House-да вақте ки хитоя ман сар кардам аз 1 соле ки кору фаъолият кардам хитоя камтар маълумот гирифтам. ман чӣ кор кардам? Системасозие сар кардам. барое ки гуфтаҳои ӯ амакӣ то ҳозир анҷамда намебурад. ҳар як инсоне ки худаша бизнесмен мегирад бояд сохтани бизнеса, доштани бизнеса, масштаб кардани бизнеса, калон кардани бизнеса чӣ кор кунад? Донад, хонад. сохтани бизнес ҳамаи мо метонем. шаварма, точка, кафе, ресторан ва ғайра ва ғайра. ана якум этапи бизнес. дуввум этапи бизнес вақте ки ҳамин чиза кишодӣ, шаварма точкая, ту бояд дошта тони 95% тоҷирои бизнесменое ки бизнес мекунанд 1 моҳ, 2 моҳ, 3 моҳ, максимум 1 сол тамом маҳкам мекунанд меранд. барои чӣ? ин бизнесман не. бизнеса месозанд, дошта наметонанд. маълумот надоранд барои доштани бизнес. анализ карда наметонанд. ҳисоб-китоб нест. бухгалтерия нест. автоматизатсия нест. бизнес ин як циклай. аз ҳар як процессо вобастагӣ дорад. як процессаш ин бухгалтерия, як процессаш ин автоматизатсия, як процессаш командообразование, командаи дуруст кардан ва ғайраҳо. масалан процесси бисёр дорад. дошта натонистен, рафтен. дошта тонистен, уже бо як этапи дига бояд бароен, локин наметонанд як этапи дига да бурон. ҳамин этапда 10 сол, масалан 10 сол, 15 сол, 20 сол тоҷиро мемонанд, кору фаъолият мекунанд. вақташ мешавад ки анами этап мемурад, ё ҳамин соҳа ё ҳамин этап мемурад, бизнесам мурд мегӯянд. ҳамин хит чихел криптобиржаҳо обмен кардану как обмени кору фаъолият бурдан. ҳозир мебинам имрӯз мана чанд сум навиштаи, агар ҳисоб кардагӣ бошад ҳар бегаҳ менависанд обменда чанд сум кор кардед. ҳоли отчёт напартофтааст коргаро. ана михел вақте ки шумо ним сол, 1 сол ҳамин обменда багирида в целом рынок хитоида кору фаъолиятатонро мебарем, камтар чӣ мешен? ҳушёр мешен. возможностое ки ҳозир шумо дистодагитон не, ана ин возможносто ҳар як вақте ки омада мерин мебиёин ҳамзада мегарден, чашматон ба
ноаён бошад аён шуда мегирад. بله. чашматон ба аён шуда мегирад, баъд шумо ҳамин сабаба гирему чикор кунем, сабаба пеш намонем. секин результат беҳтар шуда мегирад, шумо чаққон шуда мегиред, клиентский базатон бисёртару фаъолтар шуда мегирад. баъд як дараҷа мебиёед ки метавонанд аз шумо як мошин бор заказ кунанд, дар 20,000 $30,000 зиёдтарам заказ кунанд. бисёртар ширкати чайнахауса оборудованиҳо заказ мешавад. як оборудование $20,000, $30,000, $50,000 барои ресторанҳо, барои ҳамин зубной стоматологический аппарату ва ё як бародар номашчӣ дорем аз Тоҷикистон Россияда склад дорад, ҳамин чизо кати. ин моҳи декабри гузашта $1 миллион як рейс, як партия чикор кард, оборудование зад Россияда. алҳамдулилло ки раҳо камтар безеб, камтар дер шуд, тақрибан 20-25 рӯз дер омад, локин ҳама бораш омад. як 80 кило бораш ҳозир мондагай, рӯзҳои наздик медиҳем. $1 миллион наличка харид, рискат. масъалаи страховкада вақте ки гап задем, Россия страховка дорад. гуфт ки страховка дар кор не, таваккал ба Аллоҳ гуфт. намехоҳ гуфт страховка чизи ҳаром ай гуфт. упаковка кунтон равон кунтон. нарха додем, гирифтем равон кардем. ҳамаш расид. созай асад корош чӣ шуд? ҳал шуд. Клиент доволен. барои ҳамин ӯ $1 миллион харид. Россия ба бурд. шумо просто представить кунед, $1 миллион одаме ки рисковат мекунад, $1 миллионаш мумкин 1.5 мумкин $2 миллион шавад. بله. фаҳмидем? камаш ба ё 1.5 ё $2 миллион мешавад. хай мо киси ягон киса ҳисоб намекунем, дар кор нестай. ба ҳар ҳол ин яке аз возможностҳое ки хитои барои шумо медиҳад. мана як бародари дигар аз Догистон ҳозир омад, қатим гаштестай, бренди Мумин. пеш қамис мефурӯхтанд. қамис фақат ҳамин як сол бо дубор иде ки мақсад мо дорем, дар ҳамин вақт мехаранд барои ид пӯшидан. Догистону Чечняю дига ҷоҳода. ҳозир бошад омад футболка, ҳамон штаниҳо, рубашка, масад тапки барои лета чикор кард, оформит кард. тақрибан $20,000 бош оформит кард. ана пагоҳ последний обходомо ткан бозори ткан мерим рынокда, барои вай ткан подбор мекунем. висококачественный технологичный бошад, ки вақте ки баданда мепӯшед хеле дишовӣ набошад ткан. дуввум заказе ки мақсад ҳастай аз Америкада як бародари дигар як борҳо заказ кард. аз ҳар як комплекташ барои худам яктае мегирам, рилс мекунам, кадомиша чампули духтем, пад бренди худаш, мақсад чақа заҳматаш буд ва ғайраҳо ҳамаша нишон медиҳем. унҷа да Америкада чанд сумӣ чӣ хел ӯ мефурӯшад, нархномаҳоша аз ӯ мегирем. барои бародаро чӣ мекунем? як рӯз подкаст именно ҳамин либоса личный бренд созидагар чампули чӣ хел мемонад. тарафи Америка, рыноки Америка, тарафи Догистон, рыноки мақсад Центральная Азия, СНГ, мақсад фарқ надорад. заказ мекунед, аз Догистон бошад, Тоҷикистон мефирсонад, Ӯзбекистон мефирсонад. ҳозир курьерские компанияҳо ин чизои мондагай барои мардум чӣ мешад? ин чизо як опыт мешад. агар ки шумо ё ягон бародар ё Фаридун ё дигар кас личный брендаша кушода мебошад, хитои возможности метавад. пожалуйста, мехоҳем заказ кунем, обращаться кунем. шумоям Фаридунам уже самостоятельно метавонем бренд созем. ман консультировать мекунам то масъалан там проектҳои шумо масъулиятш мепурсем, мебинем личный бренди худаш. мисол дар Тоҷикистон ҳозир фақат хуб савол ти дохем ин чиз як чи аст немехоҳад чиз аст. мо ин чиз дидем, мо ҳам метавонем ки иншоалло бренди худамонро тайёр кунем, логотипи худамонро тайёр кунем
و از همین یکم خیلی فوتبالکا یا بروک این چیزهای خودمان میتونیم که تشکیل کنیم و فروش براریم در تاجیکستان یا در شما اکن سوال تید نامه گوید اکای رسلان برای شما یک سوال دادنی بودم من میگم خوب بس کنید با کدام سوال دیم انمینه مقصد همین بازارها دا گشتیم هر یکتش لیشتی برند دارد برای همین لیشتی برند مقصد چقدر تشکیل کردن درجه اولی دا برآوردن شد مردم فهمد مثلا همین چیز که دیگه زحمت بله یکاز رسلان خیلی که ما در این بازارها گشتیم دیدیم که همه بازاری که در بازاری که مردم تجارت میکنند بیزنس میکنند لیشنی برند خودش دارد بسیارش دارد و همین سوالی که به شما بود ما هم میتونیم که مقصد لیشنی برند خودمون سازیم لگتیپ خودمون سازیم و این چه خیلی باید سازیم چی کار کنیم و خیلی شما میدونید همین سوال به شما دادنی بدم خب مسئله لیشنی برند ساختن کمتر درباره لیشنی برند سخن میکنم لیشنی برندی خودتون بله این اوجه در همین سوچ медиа да баъд лишни бренд масъалаи маҳсулот мешавад масалан либосаю пояфзоду фарқ надорад в целом одежда ё электроника ё борҳои ягон инструментҳои стройка ва ғайраҳо метавонед ягон мушкил надорад чизе ки шумода маъқулай чизе ки шумо хушрӯю мақсад бисёртар медонед мефаҳмед ана он направлениеда метавонед як барои худатон савол деҳед худаша мехоҳад вес мир хитоя сверхдержава фикр кунад мақсад шиносад яке америка сверхдержава намехоҳад ки хитой дар бари ӯ бошад хитой як давлате аст ки телеком фабрикаи дунё ҳаминҷа дорад барои лични бренди одежда баровардан ё техника баровардан ягон мушкилӣ нест агар хостем одежда кунем ё мақсад дигар маҳсулот мешинем метавонем ягон структураи кории шумода мақсад саволҳое менависем саволҳо ба ҷавобе менависед ценности брендатон чӣ бояд бошад мардум ба шумо чӣ хел фурӯшед бора мақсад фаҳмиши аз ҳамин сохтани бренд просто так ман номи ин хел ва хел мемонам ман хел одежда мекунам мефурӯшам не шумо бояд ҳамин чиза уже аз история созед мақсад ин бояд оянда ба чӣ шавад история шавад ман недавна ваям аккаунтам руслан қодиров буд ният кардам руслан сагдиец тамом мақсад сагдици ин ки суғдӣ руслани суғдӣ барои чӣ сторитейл кардам аудиториямда гуфтам ки ман киям мақсад мо инсонҳое ҳастем ки ҳамин шолкови пута аз хитою ила мақсад персияю хитою мақсад ҳамаша мо ҳамин сагдисто чӣ мекардем хуш мекардем мақсад донам ки мо кием ана ин хел барои ҳамин ана инам история метавонем аз историяи худамо ягон чӣ придумат кунем мардумро пешкаш кунем ягон мушкил нест идеяҳо хеле бисёранд локин як идея гирифта агар идеяи корнамедорагӣ бошад фанатична идея рафтан накун нест бисёриҳо ягон программа ё ягон хел системаҳои кор месозанд фикр мекунанд ки ман хел кунам ва хел мешад хел кунам хел мешад тамом ҳамин ба полни вақтошон пулошон мезананд баъде ки карда мешанд охирда кор намекунанд системаи сохтагишон программаи сохтагиашон барои чӣ барое ки ҳазорҳо амхел программаҳое ки ранги ҳамин инсон сохтагӣ буданд кор накардагӣ мусорда хо рафтааст гирифт анализ накарда чӣ кор кард ҳамон ҳазорҳо да қӯш шуд ана инам яке аз ваҷибтарин чизҳое ки дар бизнес мода результат медиҳад анализ кардан изучат кардани мақсад конкурентҳо ва ғайраҳо масъалаи бренда як рӯз подкасти алоҳида ташкил мекунем аз нол чӣ хел бренд сохтан дар кор
مثلا چی درجه به میرسین، مثلا چند وقت مهلت میگیرد برای برند یگان درجه برآوردن، تشکیل کردن، مسئله فایدهش، مسئله چقدر ولاژینی در کارهای برای برند ساختن، رسکروتکش و غیره ها میتونیم چیکار کنیم؟ یک پادکست علاوه کنیم. یکی از بهترین و فکرم پادکست ها میشد برای مردم ما میگیرن جهرس میکنن برند میسازن، بله دیجیتال الکترونیک و غیره و غیره. وقتی که شما همین کاپی های به لوی ویتون و این و ویو میپوشید، میبیارید میفروشید، با وقت میتونن این چیز از بزرگ برن، تمام به سودا به زبور میمونه. بسیاری هم ترین رسیده. اگر که وقتی لیشی برید خودتون رسکت شد میکنید، این برادرایی که از امریکا ده هستای نرمانی زکاز دارد، سوداش هم زکالی وای دارد، 3 دارد برای برندش. چند سال؟ 3 سال سی زحمت میکنه، 2 سال سی فروش دارد. برادری که از داغستان اومد 2 سال سی کار فعالیت میکند، کارشون شده است. تونستن بسیار تاجیکای میدونم از دوره همون ترکیه لیشی برند ساخته کردن. منم برندی سعد دارم. حاضرش پاوزنده لیکن برندی سعد ما باید انشالله یک میروی اورونده برورم. استیلیستیک آلمانی ده پریمیال کلاس مثلا لوکس پلوس رنگی ماسیما دوتی. هم خیلی مثلا پلانو بسیار مسئله برند اوپن داره، میتونیم درباره برند خیلی بسیار اینفورماسیون ها دهیم. برای شما هم انشالله پاوزه میشه، برای مردمم و حرکت میکنید. نیم سال 1 سال کار کنید کنی کمتر رزولتات های ساز کنید. ممکن شما هم بیاین همین یک فکر برند سازی بد، یگان برند خودتون رو کشین، برندتون رو رضایت کنین. بین 1 سال ده شما فروش خیلی باید باشد، فروشنده ساز میشه. شما که حالی فروشنده نیستین، فروشنده ساز میشه انشالله. درسات من بسیار درس میتونم شما رو بونوس. بیزنس ساختن، بیزنس داشتن، بیزنس کلان کردن، همش چی میشد؟ سکین از طرف شما سوال بسیار شود، همه قدر شما علمی بسیار گرفته میگیرید. من انسانی کتاب خواندگی نیستم، انسانی یگان تگی دست استاد داشته کار کردگی نیستم. من از همین خوردیم تا حاضر فقط درون بازار ده تجارت کردگی. وقتی که همین 4م 5م صف بودم، مادرم تلگه های وای بود که اینطوری عقبتان وای میکردید، سومکه های کلیدکه ماده میکشتید. انا میخیلی 2 تا 3 تا سومکه ده بار داشتم، 2 یا 3 سومکه کلیدکه ده. خاله ها میدونم، خالشکه ها فهمیدم در مورد چیز نه، خالشکه ها ساستر میدونم. مادر من همین 3 وایده 2 یا 3 سومکه ده بار میداشتم. ما سحر بر از بازارمون تقریبا 400-500 متر خانمه پایانتنده سحر ده می آوردیم رسکنا دوشکه ارماتوره که اینطوری ساخته بودیم، بازار با برداشته میدادیم، زنجیراشون رو مونده، ریشیکاشون رو آب میریختیم، 2 تا رسکنا دوشکه میموندیم، نسکیت روسی مادر سودا میکردم. یک چه بره که اگر کی مادرها مدری باشد از همین خوردی تربیه سر میشد. برای همین باید از خوردی تربیه کنیم. از مکتب میبرآمدیم حتی اکای کلانی و دادرچه خوردیم پشی مادر چی کار میکردم؟ میگرفتم اینجا ده 1 تا رسکل دوشک، اینجا ده 1 تا رسکل دوشک، اینجا ده فوتبولکه های دیاداره و ترین دنده بود، همه دیاداره رو میپوشیدیم. دیاداره حاضر نمیدونم هسته یا نیسته، که اون وقت هم من دیگه بودم 4م 5م میدونستم که دیاداره این یکی واو فوتبولکه ها. از اوراتپا رفته بال خریده میامدیم، از قوقان رفته بال خریده میامدیم. من دیگه بودم، مادر یا اکاما یا من همراه میبودم. من دیگه بودم. برای چی میرفتیم؟ برای تاشکند میرفتیم برای فقط ششلیکی و ششلیک تاشکندی. بله اوراتپا میرفتیم، همون راهی وایده اوراتپا ده نوکای بود که به همون میپرتفتیم، آب میشد. تمام خیلی بامزه نوکا تا حاضره کن مزهش هست، مزهش خیلی درنده هستن. آره بخیر مایده بوده.
بعد وقتی که از مکتب می آمدیم نرخوش می گفتم بچم این نسکه های میخواید یک سامانی یا دو سامانی یا نشه سه سامانی نشه یک سامانی فروشن این ترسی ها نرخش نخیر فوتبالکا ها مثلا 70 سامان 80 سامان تمام من یا دو حکومه یا اکام مانده می رفتم یا که تقسیم می کردم می رفتم اونجا در توغری وایده پویلانه شونده مغازه در نشیشتن خطی اتاقاشون چیزی که هسته خطی زنکه چخه چخ چخ بله بیزنس منا جمع شده نشتم بعد 1 ساعت 2 ساعت می اومدم می پرسیدم سعدو شو بیامش سعدو کنم همه اینطور در یک خصلت زور داشتم بیشتر من فهمیدم که حاضر برای مردم میگم چه خیلی مهم مولار تربیت داده بیان وقتی که ما همین نرخی فروش گفته می رفتم